салом алейкум бародарони азиз, боз ҳам хуш омадед ба канали мо. Барои ҳамин бародаре ки мо гуфтем 3 рӯз аст ки пешниҳоди мардум кардем барои камакакам бошад, кӯмаки худшон расонанд, хайр саховат кунанд. ба ҳамин хотир бародаро имрӯз дар ҳақиқат дида мешавад ки мардум бетараф нестанд. ҳатто як бародар ба пеши худмам омаданд ва адресҳои ҳамон мардака аз худи ман гирифтам ва гуфтанд ки дар кадом баленса аст, кадом палата аст, кадом отделение аст. мо рафта як борам бошад хабар гирем. Ба ҳамин хотир бародаро вақте рафтем хабар гирифтам ва баъд ҳамон бародаре ки назди мо омада буд барои ҳамаи кора ташкил кардан, телефоне ки пул мегузаронанд дар дасти ҳамон бародар аст. ҳамон бародар қадима гап задам. дар ҳақиқат 18,000 русӣ, 18,000 чанд пул дар ҳамон ҷо ҷамъ шудааст. бародаро бетараф нестанд. раҳмат, миннатдории худмонро баён мекунем, не ки ҳар як коре ки онҳо карданд барои худи сиҳати саломатии ҷони худ кардаги ҳастанд. ин бародармон сабаб мешавад, як кас метавонад ки як сумам бошад воситаи карто мақсад хайр кунем. алейкум ҳаматон ва салом. алейкум ва салом. ва алейкум ассалом. ана чикаре ки гуфтем 18,000 ҷамъ шудааст. иншоалло насиб барои занаш рӯзи душанбе ваъда кардагианд. бояд ҳамо паспортча дастрас кунаву рӯзи ҳам душанбе шояд ё ки баъд аз рӯзи душанбе боз занаш биёяд. ана вақте ки зани ҳамин мардак ки омад ба дар Екатеринбург расид, рости гап ман гуфтам ки ҳам бародаре ки ҳамон оилаашон ки омад моро хабардор кунем. ба хотире ки мо як бор рафта аз пеш ҳамин бародарро хабар гирем ва аз ҳамон занаш мақсад шарт шароити ҳамин бародарро мо фаҳмем ки то чӣ андозара мо метавонем мақсад дастгирӣ кунем ҳамин бародара, то чӣ андоза мардум метавонад кӯмак кунад. агар бинем ки хай шарту шароитшон хуб бошад, аз Тоҷикистон хай омадан, вазъиятшона бинем, вазъияти оилавишона, саломатии ҳамин мардака ман иншоалло ки бо рафта эфир мекунам дар наздшон ва шумо дар нишон метиҳам. ва баъд мо мегӯем ки ба ҳамон оила ки мақсад дар ҳамин карта ҳамқа ҷамъ шудагӣ аст. ин мақсад пули шумо аст, ҳаққи шумо аст. касе наметавонад мақсад ҳаққи шуморо барои сӯи истифодаи худ кунад. ба ҳамин хотир бародаро мо кӯшиш мекунем ки ҳамаи ин ситуатсияро пешкаши шумо кунем ки шумо ҳам бохабар бошед. аз байни мо шумо боз як нафар пайдо нашавад ки баъд бигӯяд ки пага мақсад ҳоҷӣ ҳамин пула ҷамъ кардем, чӣ шид, ваъда карди ки мақсад ҳамин бародара мақсад личени мекунем ки ба Тоҷикистон мефиристонем. ҳамин хотир бародарҷоно мо ҳам оилааш биан иншоалло мерем бо эфир мекунем. қатъи вай бародар хела беҳтар шудааст. баъд аз ҳамон дуо хондан мегӯяд хела беҳтар шудааст. вай ҳам хел дошта, ҳам хел аз ҳамин ҷаш дошта лака хароб шудааст. ҳам мардак аз ҳамин тай китваш дошта ба унитаз бурдан мемонда, мақсад вай мекард, пешоб мекард, боб гирифта мевардам. ҳозир мегӯяд баъд аз ҳамон дуо хондан, баъд аз дирӯз хеле вазъияташ сабук шудааст. бахшиши зиёд ман нахондам ва шуморо ва таганский Remax Arabic да я таганский ряд дават барои хайр. бародарҷон мо саломат бошем. мо салом алейкум. терминалов нет бураҷон. ки в Екатеринбург да я в Екатеринбурге. ака кай омади билети хуҷанд Екатеринбург чанд сомон? бародарҷон ҳозир билети хуҷанд 12,000 чанд сомон. ана Ремакс, я тебе отвечаю, что я здесь. Валикум басалам. Если не слышишь. Вы в Таганске. Да, я сейчас в Таганский ряд. Салам алейкум басалам. Бардарджоно, бами хотир. Иншалло ки мо бо аз наздик мерем. Вақти соаташ ки шаб аз наздик мерем. қатиш ҳам суҳбат мешем. вақте ки ман гуфтам вай бародаре ки ман рафтам мақсад
با همین بیمار هم صحبت شوم یا که همین بیمار رو پرسید که ما همین شما رو در اینترنت میمونیم، شما روزی هستین؟ الکی گفت که و گپ زده نمیتونه. ما گفتم خطیه با همین سرش یک بار اشاره کنه که با پگاه از ما خفه نشه که مقصد ما از پیش خودمون نیو، لیکن سراونا و در اینترنت موندیم. Алейкум ассалам, брат, саламат баши, алейкум ассалам, Чорумбаза зинда баши. Вы здесь, в Екатеринбург живете. Ремакс, это тебе обязательно надо знать. Немхи бародарни азиз, Ремакс, да, мы в Екатеринбурге живем, в Таганский ряд работаем, у нас здесь магазин, билет продаем, сим-карта продаем, еще аксессуары есть. Что еще хочешь узнать? Бародаро, саломат бошем бародаро. Барои ҳам гуфтам як даҳан гап дар бораи ҳамун як эфирча кунем, дар бораи ҳамин бародар гап занем ки мақсад дар ҳақиқат ҳамин бародаро бетараф нестанд, кӯмак карда истоданд. Иншоаллоҳ ки бародароне ки ҳастанд, кӯмак карда истанд, дастгирӣ карда истанд. Хеле ҳамун бародармонам саломатиш беҳтар шудааст. ҳар он чизе ки мешавад ин бародар иншоаллоҳ ба кӯмаки шумо бо расходҳои шумо ҳаҷр дорад иншоаллоҳ аз тарафи худованд. мо ака ба кадом хотир баъзе ки мақсад бародаро дилшон дур меравад. ҳозир дар ҳақиқат бисёр ман хеле гуфтам мошенникҳо бисёр шудагианд дар видеои чи. Дар ҳақиқат мешавад ки бисёр пула ҷамъ мекунанд, мақсад кам расход мекунанд. Ба ҳамин хотир мо ҳамун картара нагирифтем дар дасти хича, танҳо телефон ҳамун бародар гирифт ки смс ҳар касе ки пул мепартояд смс ба мо меояд. вақте ки ба мо смс омад, мо мақсад мефаҳмем ки дар ҳамун карта чанд пул ҷамъ шудааст. чанд пуле ки ҷамъ шавад ва ҳамун мардака мақсад ҳамун оилаш ки омад, иншоаллоҳ ки дар дасти оилаш картара мегирад дар шавҳараш. баъдан мегем ки мақсад ҳамун ка пул дора, шумо метавонед аз ҳамин пул истифода баред. ҳамин пули мақсад шумо аст. Да, Бог вам здоровья, хотел селфи сделать. Спасибо, Ремакс, да, я же сказал, я здесь. Наргиз Холматова, ака, саламат, Аллах Арибон. Ремакс, неужели я такой звезда, что ты хочешь со мной селфи делать? Сколько стоит у вас, брат, реклама? У меня ничего не продается, у меня ничего, хотел сказать, да. У меня все продается, кроме рекламы. Бародар яка, это нишон диҳед ки бародар муҳоҷир хор нашавад, кани ба пеш. Бародарон як ҳимататон аст, зинда бош. Иншоаллоҳ бародарҷон, албатта бефиреб аст, худо хоҳад. Мо шахсан ин корро ман ба уда нагирифтам, ба хотире ки мақсад фикр накунанд ки валейкум ассалом, фикр накунанд ки мақсад ҳамин магазина ман пулиам хеле мошенники фиребӣ магазин шудам ё ки ҳаҷ рафтам. рӯз якта гуфт ки бародар нишон додааст дар автобус ки мо эфир карда шудем. Саломат бошед. Салому алейкум бародарони ғарибе ки моро тамошо дорам дар маршрутка ва дар ҳар куҷо. худо нигаҳбонтон бошад. дар ҳақиқат бародаро ман хеле хурсанд ҳастам ки баъзе аз шумо мақсад хабаргирӣ меёмад. Ремакс, как ты сказал, селфи делать, пожалуйста, приходи. Кроме тебя, вот я счастлив, что других тоже вот заходит к нам, спрашивает, как мои здоровья. Ты тоже можешь заходить. Ба ҳамин хотир бародарони азиз, албатта мо кӯшиш мекунем ки ин фанд фреб нашавад. Ба ҳамин хотир ман ба удаи худам нагирифтам, мақсад фанд нашавад. Ман хостам ки ягон хеши табори худаш боша, ҳамин бемор хеши табори худаш боша. Конечно, брат, вы знаменитый звезда, я пойду обязательно, будь здоров. Ака душанбе чанд сум? Мо дар бораи билет душанбе 13800 шуде. Ана бародарон ҳамин хел хеле ки мо гуфтем, ана хеш табораш, яъне оилаи худаш мебиёяд, карта дар дасти оилаш мешавад, телефонам дар дасти оилаш метем, не ки медонем ки чанд пул. вақте ки пеши
оне ки мо картаро битем, албатта ба шумо мегем ки чанд пул дар карта ҷамъ шудааст. кабоб. Шумо якаҷон. Амуҷа симкартам чуд бисавна, аму шоҳуи кади вакав чиша. Симкарта бе паспорт додавдар монда, нехад наметнуся борон. Чӣ кар? Кор накиса мега 15 гигабайт дорам мега. Чия симкарта? Теледа. Чо кор накиса? Намедонам, ин рафту вакая чишка. Бача чиза скачат киса кушкам штариш. Wi-Fi включат каге, Wi-Fi там мекиши, интернет 4G кор кадеста. WhatsApp скачат кам накачута. Скачат накор, тамошо фақа. Ина симкартат кор киса бардаҷа. Телефонат бубин. Не, WhatsApp скачат кам намешавад хати. Веша чӣ намеша? Аму айби Wi-Fi я? Айби Wi-Fi не, аз WhatsApp скачат кас. Воз 5 минут ҳаминҷа бе скачат меша. Кадесташ? Бахшиш бародаро, салом ака шумо куҷодаин? Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ма да Таган скрият да бародар канам. Да Таган скрият да савдо да кор. Канал бори хилтана ка. Нишона додам ку. Канал хилтана. YouTube да. Хеле. салому алейкум акаҷон. Ва алейкум ассалом. гап дар бораи тамом метони вай кунӣ. Вай скачат мешавад бе ташвиш. Бояд скачат шуда бошад теҷем. Обновление растсе охир это Wi-Fi Wi-Fi включат теҷем. Обновление растсе. Ана навуша бояд скачат шава. Я соат зиёд шуда. Бояд 2 соат бести. 1 соат не бояд 2 соат ҳамча бести. Обновление надорад телефонат намай бояд обновление шава. Надиди обновление полнест неге. Як гирон кунӣ ҳамаш обновление меша, баъд WhatsApp меша. 15 гигабайт да намерасона балдаҷон. Беҳтар айна рафтеста диди WhatsApp нест. 19 секунд дига мондага. Значит, они я что-то шукур писал. Я у тебя бестим. Не, акаҷон агар то сара беси чӣ намегум. Барам камегум ки беста. Я висем скачать. Айли ма. А такси шинос нест, ара канта дертар мере. Метин супум шо. Не, у я турам слопис. Ҷонос ман такси меом ясм гуфта мегира бо я ҳамои я акурат мекунам. Не ака бета. Не ки боша 386 0386 зам Не я закам. такси тоҷик баша хели боша. Кинга дусун мегум. Тоҷикора наметонам номрошон дода браҷон. Як соат ждат шон мекунӣ 2 соат пас мея. Бахшиш зиёд ладна брат вам даша раҳмат браҷон. Спасибо, ассалому алейкум бародар. Ҳозир билет Москва. Ана бародарҷоно гап дар бораи чӣ аста мавзӯъ дар бораи дига чизай. Билет Тоҷикистон ҳоз мегумтон чанд сомай. 13800 чанд. Душанбе Хуҷанд 12000. Ва алейкум ассалом. Касин кара билет накура. Мана марама. Чанд сумия? 200 сомай 150 сом дашот чай. Интернет дар кор менагира. Интернет кор менада. Паспорт хатта? Кор менамаш. Ба паспорт нагӯй бо. Чӣ? Ба паспорт. Бе паспорт мегӯям. Ба паспорта. Ё, паспорт. Ҳамаш ба паспорта. Ҳамин дар кор мена. Чӣ кор менам? Бали, кор менам. Вақт скан шикараш. Пресшин. Бо паспортам мери бо рустиш менам. Худо. Худо менам. Марио. Номер миград мекунӣ? Аз 50 мехамаш, аз 50 бародар. Не, 200 мехаш, я 150 сум дорам. ин хеле ки охе бачаҳои тоҷик мегӯ, бачаҳои тоҷик айс меран, айс холӣ меоян. Вале туда абра нашона пурсад. Не, туда абра намерем. Туда абра намерем? Не. Навошай нам як қадам пеши хана мерай, ҳамаш тоҷикам. Не, я тому шаблон гуфт, худо чук намегирем. На, меги ба яки амтариам. Бо мега ки мо усуна мераем. Бисёр гуфта. Бародарини азиз, ҳамин хелчиқе ки гуфтем дар бораи ва алейкум ассалом. Дар бораи ҳамин беморӣ гап рафтист. Не, дай ҷо дига чӣ кастам. Эфирда. Чанд сум душанбе ҳоҷӣ.
سلام با Akıyla bir uca bırakar verelim. باگاج یک کیلوش نمیدونم چند است Balans çıkıyor. İyi çi. 100 سینگش میپرتون یا 150 روز بگول بالانس میشه O. 50 دیگه پولیس سیم کارتا Böyle. اینجا توی سونشه Ne? اینجا توی سونشه الان Bu. تخصص بو سلام باش Yakılıp ki yakası baramın olsun. چو یک هفته Ücretaş. طور میکنم که یه مبارم میشه با یا 500 سنتی 400 سنتی شد میپرتون Ay. 450 سنتی Ne açar? خود خیلی گفتی سالا Ne?